дар шаҳри ҳисор боғи фаранги фароғатии зимистонаи шаршара дорои 700 ҷои нишаст буда, он барои баргузории ҳамоиши чорабиниҳои гуногун ва тӯю маъракаҳо пешбинӣ гардидааст. ҳамчунин дар ин ҷо ҷиҳати қабули сайёҳону истироҳати шаҳрвандон шароити мусоид фароҳам гардидааст. иншоот дорои боғи муҳташами зимистона буда, дар дохили он гулу буттаҳои нодир ва дарахтони ҳамешасабз шинонда шудааст. дохили боғи зимистона дорои беш аз 7000 дарахти нодир мебошад, ки асосан аз кишварҳои аврупоӣ ворид гардидааст. ин дарахтон дар баробари зебу зиннати хоса доштанашон ҳамчунин ба саломатии фароғаткунандагон низ фоидаовар мебошад. гирду атрофи боғ бошад бо зиёда аз 4500 мех дарахти сояафкан оро ёфта, ҳамчунин иншоотро 105000 гулу буттаҳои ороишӣ зебу зиннат медиҳанд. бо истифода аз имконоти фароҳам овардашуда, сокинону меҳмонон дар тамоми фасли сол метавонанд дар иҳотаи табиати зебову сабз истироҳати худро хубу хотирмон сипарӣ намоянд. дохили боғи зимистона бо мизу курсӣ таъмин буда, ҳамчунин роҳраву гӯшаҳои он бо санъати баланди меъморӣ ва шаклу намои муосир оро ёфтааст. дар боғи фаранги фароғатии зимистонаи шаршара барои хурдсолон низ толорҳои алоҳидаи бозӣ ташкил гардида бо дастгоҳҳои дилхушӣ муҷаҳҳаз мебошад. қобили қайд аст, ки дар иншооти мазкур 65 нафар сокини маҳаллӣ соҳиби ҷои кори доимӣ гардиданд. девор ва гирду атрофи иншоот пурра бо сангҳои маҳаллӣ оро ёфта, дар он табиати зебо ва ҳайвоноти нодири Тоҷикистон акс ёфтанд, ки бешубҳа диққати ҷаҳонгардонро ба худ ҷалб хоҳад кард. дар сани маҷмӯа шаршараи муҳташам ва фаввораи зебо бунёд ёфта барои фароғати сокинон насб гардидааст. бо ташаббуси пешвои миллат асосгузори сулҳу ваҳдат Эмомалӣ Раҳмон 18 сентябри соли равон маҷмӯаи фарҳангию фароғатии шаршара сохта ба истифода дода шуд. маҷмӯа дорои боғи ҳамешабаҳор мебошад. дар маҷмӯа ду толори калон оиди гузарондани чорабиниҳои тӯю маъракаҳо мавҷуд аст. маҷмӯа бо тамоми хӯрокҳои миллию европоӣ метавонад меҳмонҳои худро хизматрасонӣ кунад. дар маҷмӯа маркази дилхушии кӯдакон низ вуҷуд дорад. маҷмӯа дар як вақт метавонад то 400 нафар меҳмонҳоро хизматрасонӣ кунад. бояд қайд кард, ки боғи фаранги фароғатии зимистонаи шаршараи шаҳри ҳисор дар доираи нақша чорабиниҳо бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардида, ба татбиқи ҳадафҳои солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ низ мусоидат намуда, минбаъда фаъолияти маҷмӯа густариш ёфта, дар дохили он иншооти нав бунёд хоҳад ёфт. гузориши Хуршед Ҳалимов, Тоҳир Сулаймонов аз шаҳри Ҳисор барои барномаи иттилоотии Навид.